барои перевод кардани маблағ ба воситаи картаҳо аз 1 июли соли 2026. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияҳои нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат тамошо кунед ва ҳатман лайк бигзоред. Бародарое ки дар Москва қарор дорен, барои шумо духтари дандони тоҷик дар кор боша, агар марҳамат ин ҳамин номерое ки мебурояд қатиш дар тамос бугироен, суҳбат кунед. Нархи арзон қатӣ стоматолог кори шуморо ҳал мекунад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо интиқоли маблағ байни аъзои оила ва дӯстон андозбандӣ намешавад. Чанд қам мешавад ки дар мақсад байни мардум сару садоҳо шудагие ки барои перевод кардани маблағ ба воситаи картаҳо бояд андоз супорида шавад ва ҳаминро тасдиқ карданд ки ин чиз беасос мебошад. тавассути ҳамёнҳои электронӣ интиқол додани маблағ байни аъзои оила, дӯстон, наздикон ва дигар шаҳрвандони оддӣ мавриди андозбандӣ қарор намегирад. бинобар иттилооти агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳадафи лоиҳаи санҷишӣ назорати раванди интиқоли маблағ тариқи ҳамёнҳои электронӣ ва барномаҳои мобилӣ, таъмини низоми шаффофӣ, фаъолияти соҳибкорӣ, дастгирии соҳибкории хурд ва рушди иқтисодии рақамӣ мебошад. яке аз бартариҳои муҳими лоиҳа ҷорӣ намудани низоми кешбек, яъне андоз мебошад. дар ҳолати анҷом додани пардохтҳои ғайринақдӣ ба харидор 1% маблағ дар шакли андоз баргардонида мешавад. яъне ки бародарои азиз ва гиромиқадр, касе ки соҳибкор хеча ба қайд гирифтагӣ нест, касе ки соҳибкори доимӣ нест, барои перевод кардани маблағҳо бо тариқи карта ягон намуд андоз супорида намешавад. бародаро боз як информатсияи нави дигара пешкаши шумо мегардонем дар бораи боло рафтани маблағи дар боҷи гумрукӣ. дар чӣ масъалае ҳамира мефаҳмонем ва насиб бошад комментарияҳои видеои имрӯзаву динаангира худо хоҳад дар барномаи дигар мехонем. баъд бо савол дошта бошед бинависонед. маблағи боҷи гумрукӣ барои воридоти кондитсионер ва люстра зиёд мешавад. маблағи боҷи давлатӣ барои воридоти кондитсионер ва қандилҳо аз 1 июли соли 2026 боло меравад. ин ба нархи таҷҳизоту саркунанда ва чароғҳои равшандиҳанда дар бозори дохилӣ низ таъсир мерасонад. кондитсионер ва люстра ва дигар таҷҳизотҳои барқии равшандиҳанда таҳти рақами 209 қабул шуд. мувофиқи ҳуҷҷати мазкур барои кондитсионерҳои деворӣ, саноатӣ ва дигар навъҳои дастгоҳҳои сардкунанда бо танзими автоматии ҳарорат меъёри боҷи гумрукӣ аз 5 то 15 евро барои як дона боло меравад. ҳозир чӣ қадаре ки мебошад ҳамин бигем ки боз 15 еврои дигар қиматтар мешавад бародарои азиз. ва барои таҷҳизотҳои равшандиҳанда аз ҷумла люстра бошад то 30 евро аз нархи ҳозираш дида нарх зиёд мешавад. ин аз 1 июл таҳти амал қарор мегирад. бародарони азиз, ин буд информатсияҳои нави мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.